раиси нояи Рашт қаноатшо лоиқзода аз мақомаш барканор шуда. Аз дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 27 феврал фармон ва амрҳои президент дар мавриди тағйироти кадри дар бархе аз сохторҳои давлатиро ба нашр расонд. тибқи фармони Эмомалии Раҳмон раиси нояи Рашт қаноатшо лоиқзода аз мақомаш барканор ва Раимҷон Набизода иҷрокунандаи ин мақом таъин гардид. Сабаби барканории лоиқзода гуфта нашудааст ва маълум нест ки ба фаъолияти худ дар сохторҳои давлатӣ идома хоҳад дод ё не. Бар пояи қарорҳои ҳукумати Тоҷикистон ҳамчунин Лолахон Раҳмонзода ба сабаби ба нафақа рафтан аз вазифаи директори оҷонсии таъминоти амволи махсус озод гардида ва Савзаалӣ Назирдода ба ҷои ӯ таъин шудааст. Эмомалии Раҳмон ҳамчунин Хуршед Файзлозодаро бинобар таъин шудан ба вазифаи директори корхонаи Тоҷинвест аз вазифаи директори телевизиони варзиш озод кардааст. Ба ҷои ӯ Парвиз Нориён директори телевизиони варзиш таъин гардидааст. Дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки дар сатҳи раҳбарии дастгоҳи достонии кул достонҳои нояи Рӯшон, Мурғоб, Шаҳрина, Файзобод, Нуробод, Лахш, Бобоҷон Ғафуров, Шаҳристон, Ҷайҳун, Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳрҳои Роғуну Норак, Хуҷанд ва Панҷаке низ тағйирот сурат гирифтааст. Сардорони шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар нояҳои Вахшу шаҳри Туз низ иваз шудаанд.